Шумо дар куҷо хоб мекунед, хола? Инами Инамҷа. Тамоман сумат надод? Номерои кира монда буд? Номай хача монда. Нами хона ки зиндагӣ мекунед, нами? Ова. Ҳар рӯз, хола, ҳами тамера меоӣ? Аҳ, бача. Еба. Ин ами як хона, ами деволи гирифтаги. Ам хона. Ай ҷабо давом дора? Ку? Эй, офаринат, хола, эй. Ӯ қадар ай баландие ки мо биромем. А, оли оли давом дора? Расид? Ку хона? Нафаҳмидам. Ин инами? Инами хона ки зиндагӣ мекунӣ, инами? Ура камера ка. Ина ишия, хола? Ивания. Баъд дар куҷо хоб мекунӣ? Берун. Пол Ку, биё ҷа, ҳеҷ боварам намеяд. Шумо дар куҷо хоб мекунед, хола? Инами Инамҷа. Инамиҷада? Ова. Инҷа қолин мепартоем. Хоб мекунем қати бача. Хай, ин хона соз будан, чӣ хеле будан? Не, инами нимкола буд. Харитораш мечикид. Нимкола, ҳама чиаш пусидаги буд, ина. Тахтош. Ай ис биё. Ай ис биё. Ҳама пусидаги буд. Ки ҷое мерафтам, меом, мактаб меомам. Борон оданам хай чик чик коса мемондам, пирёв мешид, фир медодам, бо мемондам. Ҳамам хеле айта бетон рехтаги нест, охиам хеле девол каги. Ира хитон ка буде, на? Ова, мардакам кад мурду. Чанд қад шид? Хеле шид, як 10 сол шид, 5 сол шид. Шумо аяму чин дар ҳамиҷа зиндагӣ мекардед? Ова. Хеле крыша дошт? Хеле крыша надошт, инам хеле тинка буд, ин хеле партаги буд, санго ина сангора парт. Санго ҷар шид омад ба тара. Та санго партаги буд, аториам тинко. Тари мондагӣ буд, санго мондагӣ. Худаш ним кола кад мурд, гу умар. Да бер намона гуфтам, хона кад. Чанд фарзанд доред? Ман се та духтар шу дорам, ами бача дорам. Ози дар ҳамиҷа қатиам бачатон? Қатиам бачам. Бачат калоне? Уна ҳашт мехона. Синфи ҳашт мехона? Куҷо дай ози? Намҷа. Ку, биё хонаро. Иҷа иҷа хов намекунед, хам хел нест? Хов намекунем. Ку? Бача. Бизе, бизе. Бизе, хола. Офаринтон ба худои. Чанд қад шид, хола, ҳам хеле зиндагӣ кесем? Хеле шида, аму Абдулло мо ҳам тарем. Кадом Абдулло? Унам омад ку терҷиай балой. Навази гуфтем ку телефонш мекунем. А, мара гуфтен, гуфтен ки мақсад коми камератон ка будай? Ова, наму. Аяму чен ки мо ҳам хелем. Ол мо намиай. Оман камератон ка, чӣ шид бар результат? Ҳичи нашид. Нами Яқубча овард, я 5 литра равған овард. Худаш оварда? Баъд видео кад рафт? Ова, видео кад, ҳама дид, ҳичи. Ягон чи нашид. Тамоман сумат надод? Номерои кира монда буд? Номай хача монда. Мара нагуфт ки мисол бите номрота, нагуфт. Ман намедонам дигар чӣ бигӯм, барое ки иззати нафси як кас гада намехоҳам бирасам, лекин агар ҳам хел шахсият боша, агар чӣ буд, ҳамун каналшон чӣ буд, ҳамун одам? Абдулло теҷи нолду тари. Хеле одам, ман ростӣ ӯ одаме ки нишоно додам, ӯ набуда ёхи? Не, не, не. Як бачаки ёшаки риш дора. Аму ҳам риш дошта, не ки ӯ набуд. Ин нишондодагӣ набуд? И Абдулло Теҷее, ки дар Ютуб мебинен, ӯ несте, барои ки ман нишон додам. И дигар кас, ӯ коми буда, тез тез каналоша номоша алиш мекарда, хе тов медода. Ова, барои ки наёфтем, ҳамун занг мезани, киштагӣ фақат. Хоб, хай, бародарои азиз, ай ҳаматон хоҳиш мекунем, илтимос, аз барои Аллоҳ, инами модаре, ки шумо тамошо дорен, аҳволаш нигоҳ кунед, чӣ хелиай. И дар иҷа тамоман мумкин нест, категорически ман тамоман мумкин нест дар иҷа зиндагӣ кардан. Ё хай, ина нигоҳ кунед, акда, бародарои азиз, агар амиҷа мисол мабодо ягон борон мезана, ягон барф мезана, ягон хеле як камтар гармай, неки, бародаро, чӣ хел дар амиҷа хоб мекунанд? Мисол, ягон барфу борон бизана, чӣ хел дар амиҷа хоб мекунанд, бародарои азиз? Бин, хай, модара мақсаде, ки моро даъват кардааст, мепурсем, ки чӣ мақсад, чӣ кор кунем. Хола, аз одамое, ки шуморо тамошо мекунанд, чӣ гуфтани, хола? Хай, битонанд, ёрдам кунанд. Бояд ҳамин соз кунӣ ё ки чӣ хеле? Не, ира не, ягон хай бишаванд, ам хонаро мегирам. Ин хона фурӯшта? Ова, ҳати ҳами ҳамаи чизаш савдош мекунам. Хай, аку и ба фикрм суми калон дар корайдаиву. Хай, масалан, гирем, хай, як мабуд, чанд қадаре кишид, мисол, як каме ақаллан амирам бишава ё ки намедонам, ақаллан як хонаша, хола, намешава, ки чиз кунем, як дар треза бикуниш, ки мақсад як хонашам бишава, ки ам ҷо шино, чтобы ақаллан. Ова. Хоб, хола, чӣ гуфтаниям бародарое, ки як мисол ёрдам мекунанд? Ҳастаи шерои нар, ки мисол нафарое ҳастанд, ки хеле як инсониятам мефаҳманд, ҳамин ҳолатое, ки шумо роз дидестанд. Ҳамин адреси ки ҷой, хола? Фирдавсӣ. Фирдавсӣ. Бародарои азиз, ҷа шаҳри Кӯлоб, Фирдавсӣ, кӯчаи Фирдавсиай. Ҳамин холара метавонед, ки рақамҳои телефонтон чандай, холаҷон? 980 ба ма 34 40 биям, бачам, яки ду. Ҳамин номро як бор такрор, ки чанд будам, ки масалан одамое, ки 988 34 40 40 40 34. 40 40 34. Ам бачат ҳамира гуфт. Хоб, бародари азиз, хай, ам фарзандаш хеле ки хай, яка шарм изо кардааст, хеле ки ай видео наёмада, ки номрора гуфта. Мега, ки оча, иқа партофти, мега, ман изо кашидам, ягон ёрдамо накард, бароям қа мегиреза. Дӯстои азиз, ҳамин номрое, ки мебинед, номрои ҳамин холае, метавонед ҳатто занг занед, қатъи суҳбат кунед. И Душанбе си дора? Ова. Хайна, бародарои азиз, ҳамин номрои холай, метавонед любое время занг бизанед, қатъиш баъд дилпарӣ гап занед. Мо то ҳамин рӯза касеро, ки видео кардем, алҳамдулилло, ягон кас мо дар жаловать кардаги нестай, барое ки мо худмон ҳамин шири одам хӯрда, одам бори калон шидагием. Мардакии сухан ҳамин, ки хизмат кестем ба мардум. Барои ҳамин, бародарои азиз, рақамҳои хола худшай, метавонед занг бизанед, суҳбат кунед. Ҳамин Душанбесита чанд қадар ҳиммате доред, ҳамин холаро дастгирӣ кунед. Ба худо, э бача, дар берун хоб кардан, и хона, и ман ҳеҷ, ман тамоман хиёл кардам, ягон хонаи крышадора, ягон хонае, ки мақсад як боли мени ақаллан зиндагӣ шабшона рӯз мекунанд, не ки то и дараҷаи, бача, боварӣ надоштам. Ина бинед, одам то и дараҷаро мақсад зурш меомадааст, мешида. Хай, як чиз айда, дӯсто, мегӯянд, зиндагӣ аждаҳори олам аст, мехӯрад моро, мегӯяд, кам аст. Инами коршам мекунад дар ҳаққ. Агар гуфти гапҳо, ки яке сарфарои зиндагӣ нарафтӣ. Хай, хола, чӣ кор мекунӣ? Чӣ кор мекунӣ худат? Кори фаъолиятат чиай? Уборщица, фарош. Фарош кор мекунӣ? Фарош. Дар мактаб. Аи бачаҳо ягон ҷо кор намекунад? Духтаро, хай, хонаи шавҳар? Не, духтаро хонаи шушонда, и бача мактаб мехона, хай. Чанд сум ойлик мегирӣ, хола? Ма 670. 670 сомон. Бародарои азиз, нигоҳ кун, як қоб чор дози қариб 300 сомон, рӯған худаш 110 сомон, ина 100 сомон я ба мурдаш бигирем. Хулоса, бародарои азиз, худтон бибинед. Аз барои Аллоҳ, яъне аз барои Аллоҳ, касе, ки моро тамошо кардисай, холара, ина ном фамилиятон чия? Баротова Маҳтоби. Ҳамун Душанбе Сити ба ҳамия? Баротова Маҳтоби. Ина, дӯстои азиз, инами номрои ҳамин холай. Илтимос ай ҳаматон, аз барои Аллоҳ, модарро дастгирӣ кунем, ки ин ҳолатш бисёр вазнин будааст. Ақаллан ин ҳамин хонаша ақаллан крыша пӯшонаву дарша пӯша, ки ҳамин торакшон маҳкам шава, иншоалло. Бо бачаи Ба номус дора, синфи ина ҳашт, як ҳамин нӯсе, иншоалло, бо як фикри корборшон мешаванд, як модаршона дастгирӣ мекунанд. Аз барои Алло, бародаро, ина истина чиколи, ина иҷа чия, хола, гуфтӣ? Ӯ баня чизи чорара бинед, дар иҷа партфтагие, хола. Баъд намедизданд ягон кас, ягон чиз гум шидаст, ягон тоозира? Чанд соли ҳамин ҳолата зиндагӣ доред? Сол не, ӯ моҳ шид, хай. Моҳ шид? Ова. То чи дар Не, ҳамин хона ним кола, хай, соз будан. Крыша доштана? О, инам хеле тинка партаги буда, санго боркаги будан. Ози тинка нест, ба чӣ хотир? Шамол зад, чӣ зад, чӣ гап? Шамол чапа. Нишон теоли ё, значит, ҳам крыша будан, чапа шудан. Тори хона буд, тари ҳуй шидан. Охи бор гирифт, ай тор бор гирифт, тари эла буд, бороно даку мечикиданам, тари полни чикидан, чикидан, ё чӣ шидан, пусидан. Офарин тони бо майли ама рай амиҷа, бародарои аз рай амиҷа ку то иҷа тори куай и холат. Ма ба худо ами омадан да уже шарпар шидем, беҳад рай баландай. Мазам нест, аму ай рафтан омана, ё афто, хай, бо ҷамере кор мекунӣ, субботний мегӯянд, хай, хеле азоб мекашӣ, меҳнат мекунӣ, су меёбӣ, мегӯй, барои зиндагӣ. Хайна, бузургии модар аллакай ҳамиҷа маълум ай, ки барои фарзанд, барои зиндагӣ ба ҳама кор даст мезанад, ки фарзанд, мақсад, кӯшиш мекунӣ, ки шиками фарзанда таъмин кунӣ, нигоҳ кунӣ фарзанда. Хай, бузургии модар, бародар, ҳамиҷа нигоҳ кунед, худтон уже мефаҳмед. Илтимос, бародаро, аз барои Аллоҳ, касое ки тамошо дорен, видеоро дастгирӣ кунед. Касое ки сумарни ёрдам дода наметавонед, бародарҷоно, видеоро лайк бизанед, фикротонро дар комментариё бинависед, дар ҳаққи модар дуо кунед, ки ҳами камбудиёш бартараф шавад. Ва ҳамин видеоро бигирен, ёро бародаротон дар группҳотон, дар Ватсап дорӣ, имо дорӣ, чизе дорӣ, надорӣ, группҳотон дар партоен, иншоаллоҳ, аз барои Аллоҳ. Ё ки метавонед ҳамин видеоро бигирен, дар каналҳои худтон, ягон блогери, чизе ҳасти, нести, ё сообщество буза. Аз барои Аллоҳ, кори мо шумо ҳам аз барои Аллоҳ. Ай бародаро, ин ситуатсияро нигоҳ кунед, чӣ хеле дар берун зиндагӣ мекунанд, ҳамин берунда зиндагӣ доранд, бе ягон чӣ. Худое накунад, ягон санг борон, мақсад, бия. Хай, холаҷон, одамое ки дастгирӣ мекунанд, як ҳафт дуошон тӣ. Худо дасти кама набинанд ҳаргиз, Худо умри дарозшон та, Парвардигор хоршон накуна, Худо як донашона ҳазор дона куна, Парвардигор беиқболшон накуна, Худо барори коршон та, тани сиҳатшон та. Омин, Аллоҳу акбар. Инам қайдастам, я дуо мекунам дар ҳақшон. Офаринтон, хола, вақт офаринтон. Ман ҳеҷ бовар надоштам, ки то ин дараҷаро шумо зиндагӣ кунед. Бародарои азиз, аз барои Аллоҳ, ҳамин ҳар чӣ қудрати тавоноӣ дорен, модарро ёрдам биден. Дар паноҳи Аллоҳ бошен, дастгириётонро фаромӯш накунем, бародар. Худо нигаҳбоншон.